чунин афсусхӯрӣ сабаб мебарояд. Акнун 22 сола паҳлавони мо Абубакри Акобир барандаи медали биринҷи бозиҳои исломӣ муқобили 2 карат қаҳрамони ҷаҳон, 2 карат ноиб қаҳрамони ҷаҳон паҳлавони испанӣ ин Гурҷинажод Шеразадашвили Николас мубориза мебарад. Николас дар 4 қаҳрамони ҷаҳон ки иштирок кардааст медал дорад дар 2 то нуқра ва дар 2 то тиёло. офарин Абубакр мустаҳкам мубориза мебарад. ба ҳар ҳол бояд кумиката эҳтиёт бошад ки мардонавор мубориза барад. аммо гӯштини Абубакр аз пештара фарқ мекунад. хеле хуб аз рӯи қувва Абубакр хуб аст. бояд дар кумиката эҳтиёт бошад то ин ки шидо боро нашавад барои мо. инҷо остини Абубакри Акобир аз ҷониби қаҳрамони ҷаҳон Шеразадашвили мустаҳкам дошта шуд. мубориза бурд. бояд наҳаросид. дилхоҳ нафаре ки бошад дар муқобил бояд бар муқобили рақиб ба мисли оби равон бояд бошад. қафо нигоҳ кардан дигар ҳоҷат нест. шиёри мо фақат ба пеш аст. бояд ҳуҷум кард. дубора онҳо меоянд. таҷриба хеле нақш бозӣ мекунад. таҷриба мо хеле ҷавон аст. ҳоло кумикатаи моро Дос Сантоси бразилиягӣ мебинад. хуб эҳтиёт ки Шеразадашвили паҳлавони таҷрибадор аст. гурҷиҳо бошанд дар Испониё баромад мекунанд. Шеразадашвили ҳам паҳлавони инқадар сину сол баланд нест. 25 сол дорад. часпишҳои бисёр ҳавӣ дорад. хастагиро нишон надод. аз ҷои ҷаҳидан хуб аст. нафаси озод баровардан ва ҳуҷум кардан. чанд бор мезанад. мония мегузорад Шеразадашвили ба муқобили барои камарбанд пайдо кардан Абубакр чанд гол пушти камарбанд мезанад. аммо дар доштан бояд эҳтиёт кард. ангушт дохил нашавад ки барои мо аммо аз боло ҳам додан рақиби имконият аст. болои гиребон доштанд. рӯза бурданд. хуб шидои навбатӣ барои мо нишон медиҳанд ва барои рақиб ҳам. инҷо Муҳаммад Абдураҳмонов сармураббии мунтахаби Тоҷикистон аз канор нигоҳ дорад. шадидтар мешавад набард. ҳолатҳои доштан. бубинед 4 дақиқа мубориза аст. хуб аст. анамин ҳолат бисёр хатарнок аст. сари зоно нишастанд ва бояд бале Абубакр бовар кунед. новаста аст шидо. муборизаи хуб дорад. ҳама камарбанд додан имкон додан аст. ин ҳолат нашавад ки барои мо шидои сеюм таҳдид баҳри бохта. Шеразадашвили мегӯяд ки ки буд муқобили ман мондан. ишора мекунад. Дос Сантос ҳатто мунтазир нашуд ки 4 дақиқа гӯшта мешавад. шидои сеюм барои бохти мо аст ва Шеразадашвили қаҳрамони ҷаҳони гӯштини ҷудо ба марҳилаҳои навбатӣ меравад. бигзор гӯштин аст. агар бепарда бигӯем барои паҳлавоне ки бори аввал аст
و بر مقابل قهرمان جهان مبارزه بردن ممکن است. بخشیدن برای فهمیدن ممکن است که ابوبکر یعقوبی خیلی جوان است و یک باره از روی قرعه کشی بسیار ناقلای آمد که با شهرزاداشویلی نیکولاس مبارزه کرد که این پهلوان جهان که 4 مرتبه کشتی کرده است، 2 طلا و 2 مقرر است. اما باز هم از یک جهت دیگر این هم سبب شده نمیتونه باید پهلوانان ما مبارزه خوب کنند، ولی با وجود این خوب است. ابوبکر جوی معلوم بود که ما در مقابل قهرمان جهان